ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Ана шумо тамошо кардесен канали Сауду Теҷира. Бардруи азиз, имрӯз числа 29 ноябри соли 2024 1000 рубли уруси баробар ба 100 сомонӣ. Мумкин кам зиёд шидагӣ боша. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. Бардруи азиз, боз барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. Фақат шумо бардруи азиз то охири видеоро тамошо кунед. ана яке гуфта намешавад ҳамин видео мисол ягон мошинаи хонаҳа ё квартира мисол насибтонда боша мехарем. бардруи азиз, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. бардруи азиз, ҳамин подписатсия кардагӣ бошед ки ман видеои нав кардам дар телефони шумо мерава. ана ака то охири видеоро тамошо мекунем. рафтем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин. дӯстони азиз, и яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардруи азиз гарени арзон шудагиай. фақат шумо бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз, занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам ба шумо скидка мекуна. бардруи азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як мошини арзона гап мезанем, баъд хонаҳои бепулда мегзарем. Мерседес Зайчик соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. ҳабиё мотораш ДВД, коробкаш автомат. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд, балонош 70%, хадаҳоиш соза. дӯстони азиз, соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, коробка мотораш мега 100%. айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина 45000 сомонӣ гуфтагӯ. 45000 сомонӣ. бардруи азиз, агар шумо мисол ҳози занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам ба шумо арзон мекуна. ҳар ди рақамҳои телефонаш WhatsApp ҳам дора. марҳамат, тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёре бардруи ай Россия гуфтабуданд ки ягон хонаи арзон ай шаҳри Душанбе бимонен. марҳамат бардруи азиз, ина гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, наздикии Мошинбозор. 2 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 подвалам доштаӣ. ремонти хона падъабои тайёр. дӯстони азиз, баня ва ҳоҷатхона дора. чӣ хеле десен документ дора, мега дар трезои главни часпондагӣ. ина бардруи азиз, дарвозарам часпондагӣ, гирди хона маҳкамай. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтем ремонт, ана падъабои тайёрай. нархи хонара 206000 сомонӣ мега. 206000 сомонӣ. номерои телефонош бардруи азиз ҳастад, дар ин рақамҳои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. лайкора бишухен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. калибеяи фурӯшӣ, состояниш на панавай. нав пачкай. дӯстони азиз, мақсад ҳичка хов кардагӣ нест. пачкай. шкаф дора барои кӯдак. вақти кӯдак калон шид мега, столи дарсхониам дора. бардруи азиз, шкаф дора. чӣ хеле гуфтем барои либос. ана кӯдак, ана мисол кӯдак калон шид мега, болош снимат мекунӣ, поёнгишда то студентиша мисол ана хов мекардай. болош столи дарс тайёркуниам мешава. бардруи азиз, калибея қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 8000 сомонӣ мега. 8000 сомонӣ. ин рақамҳои десем бардруи азиз, рақамҳои Германия. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. маълумотша дар бар экран нависагим бардруи азиз. мисол бо барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо через WhatsApp занг бизанед.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунем. Бардӯи азиз, хона дар шаҳри Кӯлобай маълумотша гӯш кунем, гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шатал, 5 сотиқ замин, 3 дархонаи кухни кардагиай, ремонташ нотамома чихелеки десен, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, баня ва ҳоҷатхона доштай, гирди хона маҳкамай. Бардӯи азиз, ай автовокзали Кӯлоб 2.5 километр поёнае. фаҳмидани бардӯи азиз, ай автовокзали Кӯлоб ана 2.5 километр поён будай. нархи хонае ки тамошо кардесен 165 000 сомонӣ. 165 000 сомонӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дар ин видео квартираҳои арзонам ҳастае. бардӯи азиз, то охири видеоро тамошо кунед. бардӯи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ назди Мошинбозор, деҳаи Лолазор. 1.5 сотиқ заминай ду дархона кардагӣ, ремонташ падъабояд. дӯстони азиз, ба ғишти пухта вардоштагиян хонара, кухни, баня, ҳоҷатхона дора, свеч ҳастай, овуша каштагиян, чихеле гуфтем ремонташ падъабой тайёрияд. дӯстони азиз, ана мақсад ҳавлиш стияшка кардагӣ будай, мисол медрой ё мисол абой мезанӣ ё я рангш мезанӣ, медрой зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 225 000 сомонӣ мега. 225 000 сомонӣ. касе харидор бошем, бо савдо мешава. дар ин рақамҳо ватсапам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як хонаи арзони дигаи шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабыз, 7 сотиқ замине. бардӯи азиз, ду хонаи ҷудо-ҷудо дора. мақсад отдельная. дар ин параш мақсад ду дархона як кайлдор, бо дар у параш 4 дархона як кайлдор. дӯстони азиз, мешава ки мақсад ду оила зиндагӣ кунӣ. ремонтошон коробкаи ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатои хонаҳо 100%. бардӯи азиз, чихеле ки гуфтем, ана ду хона ҷудо-ҷудоай. як хонааш мисол ана ду хонаву як кайлдор дора дар ин пара, бо дар ин параш 4 дархонаву як кайлдор. чихеле ки гуфтем, мешавад ду оила зиндагӣ кунӣ. нархи хонара 280 000 сомонӣ мега. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бадруи азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, назди бозори Корвон. як хонага дар якум этаж қарор дорад, 36 квадрат. дӯстони азиз, домои пешна квартира ремонт кардагӣ. соҳиби квартира бисёр маълумот дагӣ нест, фақат нависагие ки 36 квадрат, дом тех паспорт дора. мақсад шароитош созай, ҳамин сума мети медрои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 240 000 сомонӣ. харидори аниқ мисол занг бизанед, бо арзон мекуна. бардӯи азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем, числаи видеорам нигоҳ кунед. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, баъд метавонем ки занг бизанена, маълумоти бештара бигирен. ана нашод сумаш арзон мекуна, маълумотша дар бар экран нависагиам. эй бачаючавхия, кофе талхабза ки ба фикрам хоб буд бурдисай. мегзарем ба як квартираи арзони дига. квартираи дешем бадруи азиз қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, пешина Табошар, ана наздики бозори марказӣ. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 34 квадрат. дӯстони азиз, домои ана новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагие ки срочна хонаи фурӯшӣ 34 квадратай, ремонташ қатъия мега, медрои зиндагӣ мекунӣ. глем, шифонер, халаденник, овсвеч постоянӣ ҳастем, мақсад без проблем. бадруи азиз, нархи квартирара 92 000 сомонӣ мега. 92 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. бардӯи азиз, харидорои аниқ метавонен ки числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанен. нархи зур айне ки пул мешид, ҳози хида мехаридамаш.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаёча апашкои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошинҳои арзон хонаҳои арзон ва квартираҳои арзон норӯӣ карданд ҳаракат кардем барои шуморо якта ва якта нархҳошона гуфтем фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд хая ки дар ин видео хонаи маъқулита наёфта бошӣ ҳеҷ гап не каналда подписатсия ки дар видеои дигари иншоалло ки хонаи маъқулӣ ё квартираи маъқулита меёбӣ шеринар барои ана меҳнатҳои мо барои мисол ҳамин дастгирӣ кардани мо бардои азиз як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ва касе ки то охири видеоро қатима чахчах карда тамошо карден дар комментария овозо гирифтесай дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден бардои азиз дар ана тикток каналои кардагиам савдо тж бидроен тиктоки мадам я подписатсия кунен ку чӣ гап мешавам тикток дам Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.